ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. имрӯз чандмай 24 апрел 2026 рӯзи саиди ҷумъа муборак шавад. бачаҳои азиз, подписчикои муҳтарам, акое ки моро тамошо мекунед, апое ки чашмотон чор нигоҳ дорен, хушо ба ҳоли ҳаматон. муборак боди рӯзи ҷамъа дӯстон. дар ин рӯзи беҳтарин дӯстон, мо хонаҳои беҳтарин навор кардем ки бари шумо пешниҳод мекунем. бачаҳои азиз, ҳамирӯза видеоро дӯстон серьёзин тамошо кунед. фақат ҳамирӯзаша, дигароша кор надорем, чунки ирӯз навори ма беҳад навори зур шид. бари подписчикои Саудо ТВ шид, тамошо кунед акам. дар имрӯза чӣ дорем дӯстон? хонаҳои фурӯшӣ аз Русия хона равон кардан. аз Душанбе 50 квадрата 330 000 мега. ин нарха бинед дӯстон. навора тамошо кунед. баъдан барои реклама WhatsApp мегзорам. чизе ки дорен дӯстон муроҷиат кунед. худо хоҳад навор мекунем, роҳӣ кунед. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роҳӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ҳами акара эълон мекунем, мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо дар замин ё хона дар корай 2 соти хай 3 соти хай боша мешавам, ман мехарам, мега яъне ки 2-3 соти заминай хона дошта боша ҳам мешава, мегирам. ай ки ҷо ай территорияи Ҳисор дӯстон, ё ки Душанбе боша бо хуб мешава. ина кадомитон дорен, ё ки ягон дӯстотон ё ки бародаротон дора фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, заминои фурӯшӣ, инами рақамҳои 3458 занг занед бачаҳо, ҳами ака мехара, ҳами хеле эълон дар корша мада бинависен. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. бародари азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе. сабаби саудошавии ҳамин хона медонед чиай? соҳибхона просто гуфт ки ман қарздорам, ай ҳисоби қарздор будан ҳамин хонара ман фурӯшда гузоштагиам. иншоалло ки кадомитон мисол харидорен, гӯш кунед. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гравзавод, поёни корвон, маҳаллаи Гулбута дӯстон, ҳамонҷа қарор дорад. доми деэтажа, хона дар этажи якум, духонага масоҳати 50 квадрат метр, 330 000 сомон нархш. рақамҳои 99-97 WhatsApp да дӯстон фақат бинависен. номери дастӣ кор намекунад, мега фақат дар WhatsApp дӯстон бинависен, иншоалло ки ака ҷавобтон метавад. як бор дига мегӯям бачаҳо, об свет дора, пас яъни документҳои 100%, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаста. ин масъала бекамбуд. кадомитон мисол сум дорен, харидорен ку, ана ҳамон одамо занг занен, фақат бинависен. просто нашод прасидани адресо нанависен бачаҳо. кадомитон мехарен, адресоро фаҳмондесем. мактаб, беморхона, аптека, масҷид наздикай. хонаи залш 5x4, дигариш 4x3, 330. мегӯянд ки ин территория бу дора, ай мусорка гарини дора бачаҳо. ин масъала бекамбудӣ марҳамат дар WhatsApp-шон бинависен бачаҳо азиз. бародари азиз, мардам тамошобинои муҳтарам, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки бо тамоми санъатшай маълумотоша гӯш кунем, баъд мо хонарам нишонтон метем дӯстон.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ду этажа ҳай. Обши ду этаж 246 метри квадрати ҳай. 8,3 сотиқ замин дора. Дар Казан, Татарстанда қарор дора. хоб Рибни Слободскида 90 километр ай Казан дӯстон дур. хоб даруни район ай бачаҳо. Деревонестай дӯстон. Даруни район ай. Нарх 3 миллион 800 ҳазор рубл. 3 миллион 800 ҳазор рубл ду этажаш бачаҳо азиз. Метавонем ки як этажа бихарем бачаҳо. рақамҳои 0999 ватсапи акай. мешава ки якум этажа 2 миллион бихарен. дуюм этажам 2 миллион да метавонед бихарен. ҳар даша бачаҳо азиз 3 миллион 800 ҳазор рубл бачаҳо мефурӯшанд. хоб агар касоне ки мисол харидор боша 2 миллионша бита мега мондагиша баъд ёки мошинам қабул мекунем болои пул тиян. деревни несай мактаб садик балнеса дӯстони азизам ҳастай мағоза банк садик мои документ хулоса беҳад варианти зурай дӯстон. ина марамат кадомитон да лозимай. якум этаж 2 миллион обши ду этаж 3 миллион 800 ҳазор рубл. аз номи Сауду ТВ дӯстон занг занед. остановка 30 метр мактаб наздик роҳу асфалт қишлоқ нест бачако. дар инҷа метавонед шумо бо регистратсияам када метавонед. шанси беҳтарин бачаҳо кадомитон да лозимай занг занед. ба хонаи дар душанбе боша алишам мешава мошинам қабул мекунем болои сум ёки 2 миллионша битам мондагиша дертарам бита мешава мега занг занед бачаҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ дӯстони азиз. нигоҳ кунед ака. 2 сотиқ замин 3 комнатага ноҳияи Сино шаҳри Душанбе Испечак 1 назди супермаркетда қарор дорад. 490 ҳазор сомон нархаш. 2 сотиқа 3 комнатага Испечак 1 490 ҳазор сомонӣ. чӣ тавре ки тамошо кардесен, чӣ тавре ки дидесен дӯстон, ремонтош дараҷаи олӣ. хона ҳолати беҳтаринда қарор дорад. 3 хонаи калон калон 2 сотиқ замин ҳавлии хушрӯ дар Испечаки 1 шаҳри Душанбе ноҳияи Сино. астални маълумотоша дӯстон рақамҳои ахираш 200 да метавонен занг занен ёки дар ватсапш бинависен. лозим боша марамат пирсон шен. ин ҳамин ҳолат ана ҳамин хонаҳо савдо мешавад 490 ҳазор сомонӣ занг занен. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. бачакои азиз дома дидесен. дар ҳамин дом дар этажи 9 дӯстон мо 46 квадрат дорем. 45-76 яъне ки 46 метри квадратӣ дорем ки як хонагаҳай ҳолати коробкаҳай. шаҳри Хуҷанд дар 13 микрорайон қарор дорад. яъне ки шкатур шпаклёвкаш кардианша 270 ҳазор сомон арзиш дорад дӯстон. 46 квадрат дар этажи 9 доми 15 этаж мега. новостройка документош шартномавӣ срочна сум дар корай тоҷи сохтмон дӯстон. масҷиди тақво рӯбарӯи масҷиди тақво дӯстон азиз шаҳри Хуҷанд 270 ҳазор далши маълумот метавонед дӯстон пирсон шен. ин Сауду ТВ ки медонен фақат навор мекунад. қабул мекунем навор мекунем. харидори худшон тамошо кардан мегирам. панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон азиз 150 ҳазор сомон маҳаллаи Нуробод Пашадара шаҳри Кӯлоб 4 комнатни 10 сотиқ замин 150 ҳазор сомон нарх арзиш 150 та 10 сотиқ замини калон дӯстон маҳаллаи Нурободи. шумо агар мардами ки ай территорияи Кӯлоб ҳастен медонен Пашадара шинавида бошед ана ҳаминҷа қарор дорад. дохил ба шаҳри Кӯлоб мешавад дӯстон. 150 та бо далши маълумот метавонен дӯстон муроҷиат бикунен. навор дар лайк бонен дӯстон, дар канал обуна шен. чизе ки дорен роҳӣ кунен. чизе дар кораи комментария кунен. омада хонаҳотонро аз пешам навор мекунем. ҳатто суратҳоша видеоҳоша
шумо низ равон карда метонен. мо қабул карда эълонгузорӣ кардан мегирем бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. 280,000 сомон, дукомната, 7 сотиқ замин, ноҳияи ҳамадонӣ, 280,000 нарх. рақамҳои 46 65 муроҷиат карда метонен. роҳ калон, шебенпӯш, хона ҳолати коробка, кирпичи лоӣ, яъне ки бо лойблок дӯстон хонара бардоштан, криша кардан, перегородкоша кардан, ду хонаи калон кардан, калидори калон кардана. 7 сотиқ замин дора, 280,000 арзиш дора. далши маълумот дӯстон занг занед. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстои азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 сотиқ замин дораву 3 ҳуҷра дора. шаҳри ҳисор, шаҳраки шарорат дар Ганҷрез дар Уртабуз қарор дорад. арзиш 235,000 сомон нарх бардор азиз. рақамҳои 5110 агар ба шарти лозимтон бошад занг занед дӯстон. не ки дӯстон фақат серьёзни харидоро муроҷиат карда метавонед. наворо чӣ хелай, хонаҳо чӣ хеланд дӯстон? нарх наво маъқултон шид ё ин ки нашид? гуфтиам марда ки лутфан фикротонро дар таги комментария видео баён карда монед. мо ҳамаша дӯстон ба назар мегирем. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон, дар этажи сеюм мо дорем духонага масоҳати 62 метри квадратӣ, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, 289,000 сомон. дар Регар, якум микрорайон, 62 квадрат метр. дар ошёнаи сеюм, таъмир 40-50% анҷом дода шудагӣ. дӯстони азиз, хуб, аз талаби маълумотош занг зан мепарсен. ҳуҷҷат техпаспорт дора, об свети доимӣ дора, ҷойгиршавӣ, хеле ҷойи соз дӯстон. дар назди бино мактаб, садик, стадион ҳастай. 289,000 сомон бо муомила дора. марҳамат дӯстон, занг занед. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон мо квартираи фурӯшӣ дорем. ин дом дар киҷоҳай? дар ноҳияи Ёвон қарор дорад, пеши мактаби 45-80. беморхонаи марказӣ дам мебошад. домро 1 моҳ пас месупоранд. ремонти хонара сар кунен иҷозат ҳастай. барои маълумоти пурра занг занед. 1 комната, этажи 4, 42 метри квадратӣ, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Ёвон, 216,000 сомон арзиш. рақамҳои 24 21 аз думи Саудо ТВ. дӯстон, занг занед. дӯстони азиз, навори мо ҷанбаси чизе буд, ҳамаша навор кардем. ана буд далчи барои реклама WhatsApp мегзорам, роӣ кунен. хона дорен, замин дорен, мошин дорен, квартира дорен, роӣ кунен. омада ҳатто айпеш навор мекунен. дар WhatsApp муроҷиат кунен. навор дар лайк кунен. дар канал дӯстон ҳози подписатсия кунен.